салом тамошобинони муҳтарам. Сарпарасти барномаҳои мо компанияи 1x барои моро дастгирӣ кардан дар ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия мекунем ва то 1400 сомон бонус мегирем. салому алайкум подписчикои канали майдони батл иҷбои голос барои озмуни акаелана гӯш мекунем, сенед мекунем. нақлои китоби дардам аряке ҷодам барои ту, садои ту дар гӯши ма бема гузаште шабои ту, гуҷои ту намиёи ту хабар гирӣ аяв ҳолам рагум зада да ишқи ту наёмади малолам саволам беҷоамон занг задӣ ма серкорам дар кори мегӯймада баъде ки ту нодаркорам шидӣ барои ки уже чанд қучоқи гарму сарда диди як сара додам навис кади ту дарда пеши ма омада ту гапи пишаймонӣ наза меган даже кур бошӣ нодида наги ту хаса трафори траса дугонои кайфию кевеви бір пацани пулдор бадамаи камбағалане тура ишқат фурӯши ошаватонис харида ба бовари дил ма додам то қамондишти шавида чарида гулят гирди шар паренои кайфи тарозӣ карда мегарди ҳар рӯз шишта эфирда запроса диди блока намонди монам камема ба ақора дил махоли ором шавум камема ғамема бардошт кардам зара зара об шидес чоп шидес гунои кадад ғамат китоб шидес топ шидес репои хондам овозам гӯшта дарондак ту сарои бесоиби чанд чупон гошад чарондак я наму дил мадар тоша наёфт ягон мартел моҳи апрел таи борон мау ту кададем шарте ту гуфтӣ метавонам ма гуфтам мухлис мекунам ту гуфтӣ мерам гуфтам ма рис мекунам да адреса дис мекунам ту биёй ма фис мекунам бетамиза ба репом ба тамиз мекунам.